солҳои охир донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ба маркази баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ табдил ёфта дар ин муассисаи олии таълимӣ пайваста чорабиниҳои сатҳи баланд доир мегардад. ин навбат рӯзи 24 октябри соли равон дар донишгоҳ озмуни ҷумҳуриявӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар беҳтарин барномасоз доир гардид. дар маросими кушодашавии озмун ректори донишгоҳ бобоҷон сатторзода меҳмонону устодон ва иштирокчиёни озмунро ба донишгоҳ хайрамақдам гуфта зикр кард ки соли дуюм аст ки озмуни беҳтарин барномасоз дар донишгоҳи мо доир мегардад ва ин навбат иштирокчиёнро аз 23 муассисаи таҳсилоти олии касбии кишвар ҷамъ овардааст. озмуни мазкур аз рӯи ду номинатсия технологияҳои иттилоотӣ ва таҳияи лоиҳаҳои инноватсионӣ оид ба автоматикунонии зерсохторҳои муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар баргузор гашта дар он 39 нафар аз 23 муассисаи таҳсилоти олии кишвар иштирок намуданд. рафти озмунро комиссияи салоҳиятнок ҳакамӣ карданд. муовини ректор оид ба илм ва инноватсия қутбиддин муқимов дар бораи шартҳои озмун имкониятҳои фарҳам гардида барои иштирокчиён ва мавҷуд будани шароити зарурӣ бахусус дастрас будани техника ва таҷҳизотҳои навтарини рақамӣ дар донишгоҳ изҳори андеша намуд. аллакай соли сеюм мешавад ки дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони беҳтарин барномасоз доир шуда истодааст ва ҳадафи баргузории озмун ин дар амал татбиқ намудани барномаи давлатии омӯзиши фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ барои солҳои 2020-2040-ро дар бар мегирад ва инчунин татбиқи консепсияи иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати электронӣ аст ва инчунин бо эълон гардидани солҳои 2025 соли 2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия низ ин озмун метавонад заминагузор бошад ва албатта донишҷӯён бо як тайёрии пухта ба ин озмун ширкат варзидаанд. гуфтан мумкин аст ки озмуни мазкур аз рӯи ду номинатсия яъне номинатсияи барномасозӣ дигари таҳияи лоиҳаҳои инноватсионӣ рафта истодааст. айни замон шогирдони мо ҷиҳати тайёрӣ барои ин озмун аллакай дар аудиторияҳои замонавие ки барои баргузории ин озмун тайёр гардидаанд нишаста корбарӣ намуда истодаанд ва ман гуфта метавонам ки барои баҳодиҳии озмуни мазкур комиссияи бисёр салоҳиятнок низ сафарбарӣ гардидааст ки аз мақомотҳои дахлдори соҳаҳои ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудаанд ва гуфтан мумкин аст ки дар баробари оне ки шогирдон дар ин озмунҳо иштирок мекунанд инчунин савияи дониши худро яъне баланд намудани савияи дониши худро таъмин мегардонанд чунки пеш аз озмун албатта ба ҳамагон маълум аст ки шогирд тайёрии хуб мебинад бо роҳбар ҳамкорӣ мекунад ва донишҳои замони имрӯзаро аз бар менамояд ки ин албатта имконият медиҳад дар оянда ҳам бо ҷойи кори хуб таъмин гарданд ва ҳам як ҷаҳонбинии худро васеъ намоянд. бо баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар беҳтарин барномасоз донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон тасмим гирифтааст ки шавқу ҳаваси донишҷӯёнро дар самти технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ бедор намуда аз байни онҳо чеҳраҳои беҳтаринро дарёфт намояд. аз ин лиҳоз баргузории чунин озмунҳо барои тақвияти дониши донишҷӯён мусоидат намуда барои мутахассиси хуби соҳа шудан замина мегузорад, зеро дар замони муосир барои амалӣ гардонидани рақамикунонии соҳаҳои алоҳидаи хоҷагии халқ тибқи барномаю стратегияҳои давлатӣ маҳз мутахассисони соҳаи технологияҳои иттилоотӣ махсусан барномасозон заруранд. имрӯз санаи 24 октябри 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон озмуни таҳти номи беҳтарин барномасоз баргузор гашта шудааст ки дар он донишҷӯён байни худ сабқат мекунанд барои навиштани барнома ва аз тарафи мо 5 барномаи компютерӣ 5 масъалаҳои барномаи компютерӣ пешниҳод гардидааст ки донишҷӯё бояд ҳар яки онҳоро бо забонҳои барномасозӣ ба худ мувофиқ барномаашонро созанд ва ба ҳар як тестҳое ки мо тайёр кардаем ба он бо саволҳо дуруст ҷавоб гардонанд. ин озмун таҳти раёсати донишгоҳ ки соли сеюм аст баргузор мегардад бисёр як иқдоми хуб аст барои боз ҳам татбиқ кардани сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллати азизи мо ва
татбиқ кардани 20 солаи илмҳои дақиқ ва риёзӣ дар амалия мебошад ва мақсади дигараш ёфтани чеҳраҳои нави дар соҳаи технология ва барномасозӣ мебошад. қабл аз маросими ҷанбаси озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин барномасоз шоми 24 аз ҷониби ансамбли ҷавонии донишгоҳ барномаи фарҳангию фароғатӣ иборат аз рақсу суруд ва мусиқии дилчасп ва саҳначаҳои ҷолиби инъикоскунандаи ватандӯстӣ ва сурури ҷавонӣ пешкаши ғолибон ва ширкаткунандагон гардонида шуд. нахуст ректори донишгоҳ бобоҷон саторзода ширкаткунандагон ва ғолибони озмуни мазкурро аз номи раёсат самимона хайрамақдам гуфт ва чунин изҳор дошт: ҳамаи шумо аз ташриф ба донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин барномасоз ки миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ доир гардид, бардошти неку хотирмон бо худ гирифтаед, зеро миёни ҳазорон нафар донишҷӯён маҳз шумо рохат барои иштирок дар озмуни сатҳи ҷумҳуриявиро дарёфтед ки ин худ баёнгари як пирӯзиву муваффақият мебошад. дар ҷанбас бобоҷон саторзода ба роҳбарияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбие ки ҷиҳати иштироки донишҷӯёни худ дар ин озмун мусоида намуданд, инчунин ба аъзои ҳакамони озмун миннатдорӣ карда ба онҳо сипоснома тақдим намуд. ҳамзамон барои дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин барномасоз ба сарпарастон муассисаҳои моилавии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки байналмилалии тоҷикистон, ҷамъияти саҳомии кушодаи алифбонк, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи душанбесити бонк, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ташкилоти амонатии қарзии ҳумо ва корхонаи воҳиди давлатии бонки саноатсодиротбонк сипосномаҳои донишгоҳ супорида шуд. озмуни ҷумҳуриявӣ байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар беҳтарин барномасоз дар ду номинатсия технологияҳои иттилоотӣ ва таҳияи лоиҳаҳои инноватсионӣ оид ба автоматикунонии зерсохторҳои муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар ҷанбаст гардида ғолибон муайян ва бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. дар номинатсияи барномасозӣ биньямин афроимов донишҷӯи донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ соҳиби ҷойи якум бо диплом ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 5000 сомонӣ, ҷои дуюм насиби шокирӣ муҳаммад ризо асрориддин донишҷӯи донишгоҳи технологии тоҷикистон ва донишҷӯи донишгоҳи славянии русия ва тоҷикистон бо диплом ва 3000 сомонӣ, ҷои сеюм насиби назирҷон тилабов донишҷӯи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ва шуҳрат абдуқодиров донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон бо диплом ва 1500 сомонӣ мукофотонида шуданд. дар номинатсияи лоиҳаи инноватсионӣ бошад ҷои якум сазовори анушервон исматов донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон бо диплом ва 5000 сомонӣ, ҷои дуюм насиби шаҳбоз мирзоев донишҷӯи донишгоҳи технологии тоҷикистон ва юсуфҷон абдушаҳидов донишҷӯи донишгоҳи давлатии Москва ба номи Михаил Ломоносов дар шаҳри Душанбе бо диплом ва 3000 сомонӣ ва барои ҷои сеюм Шаҳром Шоҳимардонов донишҷӯи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва Умар Умаров донишҷӯи донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бо диплом ва 1500 сомонӣ мукофотонида шуданд.